литсеи деҳаи ғӯсар дар ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ ҷойгир буда аз шаҳри панҷакент 24 километр дур мебошад. дар муассисаи типи нав 402 нафар хонандагон бо равия тарбия мегиранд. ман ҳаитов иноғбек қурбонович, директори муассисаи давлатии литсеи деҳаи ғӯсар аз соли 2020 инҷониб дар муассиса раҳбарӣ мекунам. муассисаи мо муассисаи типи нав литсеи деҳаи ғӯсар бо равияҳо хонандагон инҷа таълим тарбия мегиранд. дар муассиса 402 нафар хонандаҳо таълим тарбия мегиранд. хонандаҳои синфҳои 176 нафар, синфҳои 10-11 равияи табиӣ риёзӣ. омӯзгорон 33 нафар омӯзгорон таълим тарбия метиҳанд. коркунони техникӣ 10 нафар. тибқи иттилои роҳбари муассиса, хонандагон кӯшиш доранд дар озмунҳои шаҳрӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ ширкат варзида ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд. онҳо аллакай солҳои қабл дар ин гуна озмунҳо ширкат доштанд. дар озмунҳои ноҳиявӣ ва вилоятӣ хонандаҳои мо ҳамеша иштирок мекунанд. хонандагон ҳамин сола 2 нафар хонандаи мо дар озмунҳои вилоятӣ иштирок карданд. дар натиҷаи озмун ҳоли хабар нест. ман Акрамова Саида, омӯзгори муассисаи давлатии литсеи деҳаи ғӯсар ҳастам. аз он хурсандам ки шогирдони ман дар давраи фаъолиятам дар тамоми озмунҳои сатҳи шаҳрӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. хонандаи синфи 9 Парвона Ҳусейнзода дар соли таҳсил 2021-2023 дар байни хонандагони синфҳои 6-7 ва 7-8 дар олимпиадаи сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори ҷойи сеюм гардид ва дар соли таҳсил 2024-25 бошад низ дар байни хонандагони синфи 9 дар даври шаҳрӣ ҳамин олимпиада сазовори ҷойи сеюм гашт, сазовори ҷойи якум гашт ва ба даври вилоятӣ роҳ хат гирифт ва умедворам ки то даври ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок карда сазовори ҷойи намоён мегардад. ман Ҳусейнзода Парвона, хонандаи синфи 9-уми муассисаи литсеи деҳаи ғӯсар мебошам. аз соли 2021 инҷониб дар озмуну олимпиадаҳо фаъолона иштирок меварзам ва ҷойҳои намоёнро ишғол мекунам. соли 2021 дар олимпиада байни хонандагони синфи 6 иштирок карда дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ҷойи сеюмро ишғол кардам. соли 2023 бошад дар байни хонандагони синфи 8 иштирок карда аз сабаби беморӣ ба даври ҷумҳуриявӣ иштирок карда натавонистам ва хушбахтона ҳамин сол дар соли 2024 дар даври шаҳрии олимпиада байни хонандагони синфи 9 сазовори ҷойи аввал гаштам ва ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтам ва умедворам ки дар даври вилоятии ҷумҳуриявӣ ҷойи намоёнро ишғол мекунам. миннатдории худро ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо чунин шароитҳоро фароҳам овардаанд ва ба мо хонандагон шароит фароҳам овардаанд ки дар озмуну олимпиадаҳо иштирок варзем. шукри ёрон, шукри бахти мову обу нони мо, шукр бар ободиву тадбир дар овони мо, шукри ин сарҷамъию осудагию дилпурӣ, шукри ин даврон, ҳазорон шукр бар даврони мо. ман Муродилоева Афшона, хонандаи синфи 9-и муассисаи давлатии литсеи деҳаи ғӯсар мебошам. ман ба фанҳои дақиқ хеле шавқу рағбати зиёд дошта дар соли хониши 2024-2025 аз фани физика дар даври шаҳрии олимпиада иштирок варзида сазовори ҷойи дуюм гашта ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтам ва иштирок намудам ва умедворам ки сазовори ҷойҳои намоён мегардам. ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён месозам ки ба маориф диққати ҷиддӣ карда барои мо хонандагон чунин олимпиадаҳоро фароҳам сохтанд ва инчунин ман миннатдории худро ба омӯзгори фанни физикаи муассиса Мавлоно Бибиҷон баён месозам ки маро то ба ин мартабаҳо расиданам ёрӣ расониданд. ман
миннатдории худро пеш аз ҳама ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои тамоми қишри ҷомеа озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ба хусус илм фурӯғи маърифат, фурӯғи субҳи донои китоб аст ва дигар озмунҳоро пешниҳод карданд ва тамоми қишри ҷомеа дониши худро месанҷанд ва то ҳатто сазовори мукофотҳои пулӣ низ мегарданд. Ва ман ҳамчун як омӯзгор боз кӯшиш менамоям ки хонандагонро дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, миллӣ, хештаншиносӣ, маърифатнокӣ тарбият намуда барои пешрафти ҷомеа саҳми худро гузорам. гуфта шуд ки соли хониши 2023-2024 муассисаро 17 нафар хонандагон хатм намуда аз онҳо 15 нафарашон ба маркази миллии тести ҳуҷҷат супорида донишҷӯ шуданд. дар асоси барномаи давлатии таъмини муассисаҳои таҳсилоти умумӣ бо кабинетҳои фаннӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ низ чораҳо андешида шудааст. дар соли хониши 2024-25 кабинетҳои фанния ду кабинети фанни биология ва химияро аз дигар замонавӣ ҳамун муҷазз гардонида шуд. кабинети технологияи иттилоъотӣ муҷазз гардонида шудааст, бо тахтаи электронӣ ҷиҳозонида шуд. 14 компютер ҳаст ба хонандагон, муаллимои ҷавон бо компютерҳо, тахтаҳои электронӣ дарс машғулиятҳоро мегузронанд. من سریناز بردی و آموزگاری صنف ابتدایی می باشم. هر سال جناب عالی همه طرفه و معارفچیان غمخواری می کنند. ما سخنهای جناب عالی محترم پیشوای ملت رو باید همچون شعار خود دانسته از روی گفته اون کس کار فعالیت ما رو بیشتر و بهتر گردانیده و نسل نورس زیادتر سهم خود را گذاریم و آینده تاجیکستان رو گل گل شد. باز میکنه؟ حاضر درسی ما چه است بچه ها؟ ماتماتیکا. آفرین. ما از فن ماتماتیک چرا می‌آموزیم بچه ها؟ حساب را. آفرین، حساب کردن رو کدوم رقم ها رو ما گذاشتیم بچه ها؟ آفرین. بهتون خیلی میشمریم از 1 تا 20. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. آفرین. ما با 20 رقم شناس شدیم بچه ها؟ خیلی موضوع امروز رو نگاه میکنیم. سپارش صنفی رو ما یک جایه حساب کرده برآمدیم و سپارش مستقلانه نگاه میکنه. کنی سپارش یکم را که اجرا میکنه، مثال یکم را 1 جمع 5 برابر 6. آفرین. کنی نیلوفر 6 طرح 9
برابر 6. برای چه 6 برای اینکه نال هیچی نیست. معنا ندارد. آفرین. ҳолати бино нигаронкунанда буда ба гуфти масъулин синфхонаҳо таъмир ва 22 адад тирезаҳои пластикӣ шинонида шуд. дар оянда нақша доранд тадриҷан биноро аз таъмири асосӣ бароранд. муассиса соли 1937 дар собиқ комиҷроии калхозчон ҷойгир шудааст. биноҳои муассиса на он қадар ҳолаташ хуб ҳаст. синфхонаҳо ҳамин сол пуррагӣ аз таъмир баромаданд. 22 та тирезаҳои синфхонаҳоро бо тирезаҳои нав пластикӣ таъмир кардем.